ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷей. Видеои имрӯзаи мо дар мавзӯи парвози нав аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки тӯли чандин рӯзҳо аст дар сомонаҳои интернетӣ ана ҳамин суолҳои тамошобинон пешкаш мегарданд ба кулли ҳамон нафароне ки ана ҳамин хабара пешниҳоди хонандагон карданд. Вале мо ҳам ин хабара дарёфт кардем аз шабакаи иҷтимоии Федератсияи Россия, яъне аз сайти tas.ru. Шахсое ки агар бихоҳанд маълумоти пурра бигиранд, ин ҳамин сайти Федератсияи Россия tas.ru. Бидуроин дариҷа ҳаррӯза ахборотҳо оиди мигрантҳо, оиди парвозҳо, умуман ҳама ахборотҳо аз Федератсияи Россия пешкаши хонандагон мегардонанд. Ва мавзӯи имрӯзаи мо махсус дахл дорад дар ана ҳамин мавзӯе ки аз Федератсияи Россия оё ба Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ намуд парвоз бо кадом ширкат муқаррар кардагиянд. Як ширкати нави ҳавопаймоӣ Fly Union аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Қурғонтепа, яъне ки Бохтар, ва аз Бохтар ба Федератсияи Россия мусофиркашонӣ мекунад ва ҳар нафаре ки агар бору буғча дошта боша ин чизҳоро ҳам дар назар мегиранд ва оварда мерасонанд. Умуман мавзӯъ дар ҳамин бора меравад ки аз Федератсияи Россия бо ширкати ҳавопаймоии нав Fly Union ба Ҷумҳурии Тоҷикистон парвоз муқаррар кардагиянд ва ҳар шахсияте ки агар бо ҳамин ширкат ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ боша, вай бояд пешакӣ худша сабти ном куна, ба посольство муроҷиат куна, номнавис куна ва баъдан ба ана ҳамин ширкати ҳавопаймоӣ метавона ки ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёя. Ва ҳар нафаре ки агар аз Ҷумҳурии Тоҷикистон низ сафар карданӣ боша, вай ҳам низ ҳамчунин ба ҳамин ширкат метавона ба Федератсияи Россия парвоз кунад. Лекин дар иҷа дар ана ҳамон новостиёли омадагӣ нест ки киҳо оё метавонанд парвоз карда ва мутобиқи қарори пештараш агар аз назар бигирем, шахсиятҳое метавонанд ки ва ё гражданини Федератсияи Россия ҳастанд, ё шахсиятҳое метавонанд ки ва ё РВП бо ЗАГС доранд дар Федератсияи Россия, ва боз шахсиятҳое метавонанд ки падар, модар ё шавҳар ё ки заншон дар Федератсияи Россия гражданин бошанд. Ин буд хабари қарори пештараш ки ҳамин шахсиятҳо метавонанд рафта. Ва дар мавзӯи ширкати Fly Union ҳоло маълум нест ки аз Тоҷикистон киҳо парвоз мекунанд ва рафта метавонанд ба Федератсияи Россия. Агар ки дар ин мавзӯъам ягон ахбороти нав шид, иншааллоҳ ки пешкаши шумо мегардонем ва ногуфта намонад ки ба ин ширкат ба Тоҷикистон омадаатон шумо бояд пешакӣ сабти ном кунед ва баъдан шуморо ба Ҷумҳурии Тоҷикистон меоранд. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Ҷураев нависае: акай Сорбон, ҳичи гапу хабар нест аз студентҳое чӣ маълум нашидак. Вазорати маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон як лоиҳае, як пешниҳоде баҳри донишҷӯёни хориҷӣ ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд пешниҳод карда буд ки агар ҳар касе ки мисол ғайр аз Федератсияи Россия дар дигар ҷоҳо таҳсил мекунад, вай бояд пешниҳод кунад ба Вазорати маориф ариза ва баъдан ӯра ба ҳамон ҷое ки таҳсил мекунад бурда бирасонанд. Ва дар мавзӯи Федератсияи Россия донишҷӯёш ҳоло ягон пешниҳод шудагӣ нест ва ягон қарорам муқаррар кардагӣ нестанд. Имрон Абдуллоев нависае: салом алайкум ака, аз Тоҷикистон ба Қазоқистон чӣ хел рафтан мумкин аст? Аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Қазоқистон айни ҳол рафта намешавад, чунки парвозҳои мунтазам ҳоло барқарор шудагӣ нестанд. Ва як чиз дигара хотиррасон мекунем ки байни Қазоқистон ва Ҷумҳурии Тоҷикистон агар парвозҳои мунтазам кушода кишид, танҳо аз Тоҷикистон ба Қазоқистон рафта мешавад ва аз Қазоқистон ба Тоҷикистон шаҳрвандоне ки дар ҳамун дохили кишвар қарор доранд. Вале дар иҷа як чизи дигарам гуфтан мумкине ки агар байни Қазоқистон ва Тоҷикистон ки кушода шуд ва баъдан шаҳрвандоне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд,
از روسیه به قزاقستان و بعد به تاجیکستان آمدن نمیتونن برادران عزیز. شرکت Alabum.com با شما بهترین تلفن ها را با نرخ های دسترس پیشنهاد میکند. دستافکا به همه شهر و область های فدراسیای روسیه و به جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه، کلوب، خوجанд بپول карда мешавад. То 10 октябр агар шумо тариқи сомонаи Alabum.com телефон заказ кунед, ба шумо 1 соат ё повербанк туҳфа карда мешавад. Барои заказ кардани телефонҳо ссилкаи сайт дар описанияи видео. Аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. Матин нависай. Ассалому алайкум бародар. ҳами аруса агар ки азобти бизаниша вай метона ай болои ти ягон ҷо шикоят куна ё ки ай рӯи ягон кори ти ҳаму яке бимра чӣ гап мешавад? бародари азиз, ин чизе ки худат қайд кардӣ мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 109 омадагие ки ба худкушӣ расонидани шаҳрванд, яъне ки ту барои шаъну шараф як каса паст задан ё ки барои як каса маҷбур мекунӣ ки ӯ даст ба худкушӣ бизана, мутобиқи моддаи 109 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад ва аз 5 то 7 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. Бахар Расулов нависад. Салом Сорбон, через Узбекистон мешавад ай Москва омада? Ҷавоб те брат, то дунё буда набошӣ. ҳазор раҳмати калом бародар, через Узбекистон ба Тоҷикистон омада намешавад. ҳозир мо чӣ хеле ки Қазоқистону Тоҷикистонро қайд кардем, ирам мисли ҳавай бародар. Шамсиддин нависад. Ассалому алайкум бародари азиз. Ман ҳамсарам ҷудо шудагиам ва 3 фарзанд дорам. Ман барои ҳар яки ҳамё бояд алимент биспорам ва шароити маскун кардан надорам. ҳамин мутобиқи қонун, ай назари қонун чӣ намуд ҷавобгарӣ мекашанд ё ин ки чӣ кор мекунанд? дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси оила омадагӣ дар бораи ситонидани алимент аз ҷониби падар ба фарзанд ва дар ҳолате ки шуморо акти никоҳтона бекор мекунанд ва 3 фарзанд дошта бошед, шумо барои ҳар як фарзандтон алоҳида бояд пардохт кунед алимента ва дар ҳолате ки шумо шароит надоред, маскун карда наметавонед оилаи худтона барои фарзандош, дар ин ҳолат қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ин чизоро ба назар мегирад ва танҳо алимент меситонед. Алишер Қурбонов нависад. Ассалому алайкум акай Сормон. Ман ҳозир Қазоқистон даём. Россия рафта метавонам ё не? Ҳамира мегуфтӣ. Байни Қазоқистон ва Федератсияи Россия парвозҳои мунтазам кушода шудагие, лекин дар иҷа танҳо шаҳрвандони дохилии худшон рафту омад карда метавонанд. Агар ки ту дар уҷа қарор дошта бошӣ аз сабаби шаҳрванди Тоҷикистон буданат, та Қазоқистон наметавонӣ ба Федератсияи Россия парвоз карда. Муъҷизаи Аллоҳӣ навистай. Ака қати худа чӣ хел дар тамос буроем ки гапи муҳим дорам дар масъалаи кредити банки Тоҷикистон. Инам ҷада номи Инстаграм аст, бародарам ҷада бинавис. Азам навистай. Салом алайкум. Як маълумот фаҳмидам аз сайти авиакомпанияи Хитой. Дар он ҷо гуфтагӣ ки аз 15 октябр рейсҳо байни Тоҷикистон ва Хитой кушода мешавад. Визаҳоро тайёр кардан лозим. Ҳамин рост бошад ё ин ки не? Мутаассифона бародари азиз, дар ин саволот ягон ҷавоби аниқ гуфта наметавонам, чунки ҳамун чизеро ту гуфтай ҳоло мо дар ягон ҷо ҳавая нахондам ва надидам. Неймар нависад. Акай Сорбон, 11 ноябри соли 2002 бошед, хизмат мебаранд ҳамин сол. Албатта ки ти 11 ноябр аллакай 18 сола мешавӣ ва даъват ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ то 27 ноябра идома дорад ва дар иҷа ногуфта намонад ки вақте ки даъват ба хизмати ҳарбӣ меган, сину сола ки муайян кардан, моҳошам албатта ба назар мегиранд ва даъват ба хизмати ҳарбии тирамоҳии ҳамисола таваллуди 1993 то 2002 дар бар мегирад, лекин дар иҷо моҳоша ба назар мегиранд. Агар ки шумо таваллудтон 2002 бошад ва дар моҳи мисол агар 30 ноябр бошед ё ки моҳи декабр бошед, дар ин ҳолат шуморо даъват намекунанд ба хизмати ҳарбӣ. Аз моҳи ноябр пеш бошед, албатта ки шуморо даъват мекунанд. Сухани мард нависад. Салом Сорбон, хуби созӣ бигӯ ки 31 декабри 1992 дар Россия хизмат мебаранд ё ин ки не? Ҷавоб бигӯ. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон намебаранд, лекин дар Федератсияи Россия намедонам бародар. Сорбон нависад. Салом алайкум ҳамном. Ака даъватномаи хизмати ҳарбира доданмон, вале духтур нагузаштем. Агар наравем хизмат чӣ мешавад? мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ омадагие ки саркашӣ кардан аз муоинаи тиббии
خدمت حربی جریمه کرده می شود به اندازه از 3 تا 7 نشان دهنده. یعنی که از دکتر گذشتن، سرکشی کردن جریمه تعیین میکنند 3 نشان دهنده تا 7 نشان دهنده را و نگفتن همونیم که هر یک نشان دهنده برابر است با 58 سومون. تماشابینان عزیز ویدیو را جمع بست میکنیم. یگان سوال دیگر باشد در پایان همین ویدیو که در اینستاگرام سوالای خودتان را روان کنین. در کانال یوریست جی ابونه شدن فراموش نمیکنیم. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه.